рафтем. Так шуди бархондонтон дӯстдорои то истгоҳ нашри 12 ҷавоне ки шояд аксарият медонанд, аммо оное ки намедонанд, мо камакак бадтар ошно мекунем бо шумо ва фикр мекунам ки як барномаи хеле хуба пешниҳоди шумо мекунем. Пайгир бошед. Борис ҷон, хуш омадӣ. Азор омад. Бахши аввал ҳамин гуна аст ки 10 суол аст. Ҳамаш саволи чаро дорад. Чаро? Хоб, барои ҳамин чаро кӯтоҳ бояд ҷавоб диҳӣ. Бисёрҳоро ки агар пурсем ки аз чӣ метарсӣ, ҷавобашон ин аст ки аз туҳмат. Ту аз чӣ метарсӣ ва чаро? Ман аз ноумедӣ. Барои чӣ? Барои он ки ноумедӣ инсонро ба маҳв оварда мерасонад. Чаро маҳз ҳамон гулҳавасҳо ҳамеша меноланд ки ҳамсар пайдо кардан мушкил аст? Барое ки боғи гулҳавас ягон вақт намесабзад. Чаро коре ки дӯсташ намедорем, тарк карда наметавонем? Барое ки дӯсташ медорем. Чизе ки дӯсташ намедорем, тарк карда наметавонем. коре ки дӯсташ намедорем, тарк карда наметавонем. Шояд намедонам барои чӣ, балки ин ҳолат ба ман рух надодааст. Чаро то ҳол тарс аз хизмат миёни мо ҳаст? Шояд ҳамун воимаҳо ва дастрасиҳое ки дар шабакаи интернетӣ мешаваду ба монанди дидafshina аз ҳамон ҳисоб бошад. Чаро душмани душманам дӯсти ман аст? Чаро душмани душманам дӯсти ман аст? Бале. Барои он ки дар интихоби дӯст мо хато мекунем бисёр вақт. Чаро байни донишҷӯёни кадом донишгоҳ будан мавзӯи баҳсӣ буду ҳаст? ҳамаи донишгоҳҳо як диплом медиҳад. Фақат ном дар ин ҷо як мавқеъро мебозад ки аммо асос савод аст. Аммо барои чӣ мавзӯи баҳсӣ аст ҳама вақт? Мо медонем ки ҳама як коғаз метиҳад, ҳама як чӣ метиҳад, вале ҳамин баҳс аст ки ман донишгоҳи миллӣ мехонам. Ту институти санъат мехонӣ? Акнун аз ҳамун давр омадааст. Як касе ки мақсад мавқеъи донишгоҳи миллӣ миёни ҷавонон болотар аст. Чаро фарҳанги мо намегузорад ки баъди синни 18 солагӣ падару модарро тарк кунем ва равем ба роҳи худсохтанҳои худамон? Чаро фарҳанги мо намегузорад? Бале. Фарҳангу баъзе гузаштҳои мо намегузорад ки мисол мо ба мисоли русҳо яъне аврупоиҳо вақте ки 18 пурт кардем, аз падару модар ба пуррагӣ ҷудо шавем. Ба ин савол ҳам нобоварӣ ба худ. Чаро ҳамон чиз дар зиндагият набуду то ҳол нест? Дар зиндагият набуду то ҳол нест, барои ин ки талош накардӣ. Не, дар зиндагии худам. Дар зиндагӣ Чӣ то ҳоли нест? Чӣ набуду нест ва чаро? Чӣ дар зиндагият набуду нест ва чаро? Бале. Охир ҳамон чизе ки инсон агар хоҳад, ҳатман ҳамон чиза ба даст меорад. Аз ин маълум мешавад ки ман нахостам ҳамон чиза. Не ки савол ман нафаҳмидам. Ҳадди ақал як сабабе гӯ ки ин барномаро бинанда то охир бубинад. Як сабаб? Шояд ман барои ҳамон бинанда роҳҳои осон, чӣ хеле гуфтӣ, осон даромад гирифтанро нишон диҳам фаҳмонам. Хуб, то охир тамошо кунам. Ворисчоҳ, ин Умрибой гӯям ё Ворисчоҳ Қодирӣ? Хубаш Ворисчоҳ. Ворисчоҳ. Чӣ буд ки аввал Ворисчоҳи Умрибой буд, баъд Қодирӣ шуд ё баръакс шуда мехел? Аз аввал Ворисчоҳи Умрибой буд, баъд як замон Ворисчоҳи Қодирӣ шуд. Инам акнун мо кам-кам таҳссуб кардем гем аз дигарҳо. Ҳама хеле мондан. Ба мо ҳам гирифтем, ҳама хел мондем ва баъдан боз ба ҳамун номи аввала баргаштем, Ворисчоҳи Умрибой. Вале пеши таҳссуб, ҷавобаш таҳссуб аст. таҳссуб ба дигар нафарон ки исмашон ҳама хел гузоштам. Мисол як идеали ман исмашро гирифт, ҳамон хел гузошт ва ман ҳам гирифтам аз ӯ Ворисчоҳи Қодирӣ кардам. Таҳссуб яъне. Метонем фаҳмем ки кӣ буд он идеа? Муҳим нест. Хуб, гузаштем. Барои бинанде ки ҳоли аломати савол ки моро нигоҳ дорад, ин Ворисчоҳи Умрибой кист ё кияй? Мегӯӣ ки Ворисчоҳи Умрибой кист? Як замон
ҳамчун журналист бисёриҳо маро мешинохтанд дар сомонаҳои иҷтимоии фейсбук ва айни ҳол асбабе ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ бисёр фаъолият кардам ва хуб омӯхтам ҳамон сомонаро айни замон ҳамчун як SMM метавонам маро ҳамчун як SMM шиносам. куҷо таваллуд шудию чӣ хел? хуб зодаи шаҳри Панҷакен аз даҳаи Дашти Қозӣ, яъне ба гуфти аз марказ шаҳр чанд қадар дур аст? ягон 40 километр, яъне оғози ҳамон саршавии шаҳри Панҷакен. шогирди устод Хуршед Ярфолло будан чӣ хел аст? рости агар устоди барномаро агар тамошо кунанд, ман медонам ки бисёр аман ранҷидагианд, хафа ҳастанд, барое ки як ман пас аз хизмат 2 моҳ 3 моҳ шуд нарафтам ба диданашон. 1-2 бор рафтам ки набудам мутаассифона дар ҷои кор ва SMS ҳам карданд ки намеоӣ, хабармон намегирӣ. Не ки аз мактаби ӯ одам гузаштан ин бедор кардани ҳуввияти миллӣ, дарку фаҳмиш ва ёфтани ба қавли мани хеш дар ҷомеа аст. замоне самти журналистикаро сахт дошта будӣ ва сари лоиҳаҳои яке аз онҳо ҷоизадорони Нобел заҳмати сахт кашида будӣ. бале, дар газетаи Фараж. чӣ шуд ки якбора ин роҳа тарк кардӣ? хуб даврони донишҷӯӣ буд ва ҳамин хел як рӯҳияе буд ки бояд дар YouTube канали Фараж мо барнома мекардем ва ҳамун YouTube каналро аз нав зинда мекардем. ғайр аз он ма ба барномаи иттилоотии Дарак пешниҳод карда будам, ҷоизадорони Нобел пешниҳод карда будам ва ҳар ду ин бояд мерафт. аммо намедонам аз сабаби донишҷӯ буданам ва кам будани вақт ё ки саргардони ягон кори дигар шуданам ки мутаассифона ин лоиҳаҳоро натавонистем пеш барем. кадом ТВ ам рафтанӣ будӣ, ҳамкорӣ доштӣ бо бачаҳо? унҷа чӣ шуд? дар 4 соли донишҷӯӣ асосан курси 1 ва 2 будам. бисёр шавқи доштам, аз деҳот омадам. вақте дар телевизион баромад мекардам, мисол хонагиҳо занг мезаданд, модар занг мезад, падар занг мезаданд ки мо дидем телевизион ба, ё ки ягон ҳамсоя мегуфт мо дидем телевизион ба, ам хел шавқи ман бедор шудан мегирифт, ман рӯҳия додан мегирифт ки ман бештар равам дар барномаҳо иштирок кунам. дар тӯли ҳамин 4 сол дар ҳама телевизионҳо гӯё рафтам, дар барномаҳошон иштирок кардам ва бояд дар телевизиони илм ва табиат лоиҳа пешниҳод кардам ва лоиҳаи ман қабул шуда буд ва дар он ҷо бояд лоиҳая пеш мебурдам. мутаассифона як вазъияте шуд ки барои ман шароити молиявиам хуб набуд ва ман дигар коре пеш гирифтам ки барои ман як маблағи хубе диаду ман ҳамун 1-2 мушкиле ки доштам ҳамонро ҳал кунам ва дигар аз паи ҳамон шудем рафтем. баъдан омади самти блогерӣ, саҳифа дар Facebook, канал кушодӣ дар YouTube бо номи Рангин Channel. бале, чист ки ин самтам идома надодӣ? ҳама самтои мо ҳама самтои мо гӯем дар нисфи роҳ меистад. як истгоҳе дорад ки дар Facebook ман тақрибан 70 000 обуначӣ ҷамъ карда будам дар ҳамун шабакаи Рангин Channel ки ин да 3-4 сол пеш буд ва гӯем ки дар ҳамин Facebook ҳоло страница кушодану подписчик ҷамъ кардан бисёр душвор буд, аммо ман ҳамин чиз ҷамъ карда будам ва хеле наворҳо мекардам, наворҳои мақсад тарбиявӣ буд, ғазал мехондам, тиловат мекардам ва ин чизам бо мурури замон идома надодем ва сабаби он ҳам шурӯъ кардани ман ба кори нав, мақсад агентства тиҷаи ҳозир бисёрҳо медонанд, хариду фурӯши хона. ба ҳамин кор ки рафтам дигар аз ҳамаи ҳамин самтҳо дур шудам ва баъзе як ҳолатҳое буд ки ака Дилшод баъзеҳо механдиданд ки ту блогерӣ мекунӣ, ту ғазал мехонӣ, ғазал хондан кори мард нест. ана михел вақтат хейтерҳои худӣ гӯем, худӣ бегона ба мо кор надорад, ҳамон худиҳо мақсад ҳамин гапро мегӯянд. агар не бегона моро ҳичи
чӣ мо бо ягон На гарм аст, на хунук аст. Ман ҳамон хетерҳои худӣ буданд ки одамро афтода мекарданд. Мисол бо мешуд ҳолатое ки одам рӯҳия мегирифт, ҳолатое мешуд ки ҳамон рӯҳия гирифтаи туро гум мекарданд бо ҳамин ҳар гуна мисол гапу нағмаву мазоқу ва мисли ҳамин нафари ҳозир дар сомонаи иҷтимоӣ ғазалаш як ғазала мехонад мудшуда зиман ранҷидаӣ. Воқеан она бисёриҳо таҳқиру мекунанд, мисол чӣ гум масхара мекунанд, не ки ӯ ҷои масхара нест. Ба қавле ҳам звезда шуда, ҳам ҷои масхара нест. ҳамон хел қироат мекунад, ҳамон хел мехонад одам. Офаринаш ки рӯҳияш хеле бақувват аст. Ранги мо бас накард. ҳатто мусоҳибаи Орзу дам гуфтааст ки мо инстаграмро мекафонем ба қавле. ҳане ҷуръаташ хеле калон аст. Вале бигзарем атрофи мавзӯи худмон ки барои чӣ мардуми мо ҳамин гуна аст, яъне дӯстои мо ҳамин гунаанд, ҳамеша сари як кори мо бовар надоранд, дар бари мо нестанд ки камакак ҳадди ақал ҳамин қадаракам такягоҳ шаванд ки брат ман метавонам қатъид бошам, чӣ коре ки даст назарам, фақат кори ту кори дурустҳисобӣ бошад, аз роҳи инсоният берун набошад, тамом. Яъне ман дигар ҳамроҳут ҳастам. Хуб, якум Дилшодҷон, нафаҳмидан, яъне дарк накардан. Яъне ба назари бисёре аз мисол шиносои мо дарки мафҳуми блогерӣ ёки мафҳуми SMM, умуман дар ҳамин соҳаи интернет агар чеҳраи худро нишон да ягон барнома кардан, ягон чиз гуфтану гап задан, оно хиёл мекунанд даркашон ҳамин тавр аст ки ин кори одамои бекорчӣ аст ва ягон фоида ҳам намеорад, ки мора мегуфтанд ки туи қавидо мекунӣ хаз ягон чӣ ҳаст, ягон фоида дорӣ. Якум дарки паст доштан, фаҳмиши паст доштан, мафкураи паст доштан, нафаҳмидан ки ҳамин чӣ аст ва туро ба куҷо бурда мерасонад. Дуюм, ҳисси бадбинии баъзеҳо. То бад бархурдтон ин бачаҳо кати он дӯстот кати чӣ хеле аст? ҳозир замон ба як ҷое расидам ки бисёриаш ҳамон одамое ки мегуфтанд ки ин кор намешавад, аз паси ин кор нашав, ёки ҳамин вақта беҳуда сарф мекунӣ, ягон кори дигар кун. Ҳозир ҳамон одамо аз ман мисол бисёр чизҳо хоҳиш мекунанд ки нестад ҳамин ягон хел коре ки мисол ба монанд ихтат ба телефон бошад ёки ба интернет бошад, ҳамин хел кор кунем гуфта. Ман мисол тонистам ки исбот кунам ҳамон нафарова ки шумо механдидед. Чӣ ҷавоб методед? ҷавоб ман ҳамин, равед кӯшиш кунед. Офтоб нашуд. Офтоб мешавад, барои ҳамин мо пауза мекунем. Даруни боғ, ҷои соятар, оромтар ва суҳбата идома метиҳем. Барем ба даврони хизмат. Маросими баҳорӣ адояш кардӣ, табрик. Рафта будӣ ё бурдан ба қавле? Дар мо ду вариант аст, ё мебаранд ё мераӣ. Ма бояд таҳсил магистра идома медодам. Ба хоҳиши худ не, ба хоҳиши хонагиҳо рафтам. Яъне хонагиҳо гуфтанд ки хубаш биё, рав як сол хизмат кун, баъдан биё ба ҳазур, бо дили пур, чӣ хеле мехоҳӣ, мақсад озодона. Инҷа фақат хоҳиши падару модар буд, ягон гап чапи дигар ҳам буд? Ҳеҷ гап набуд, ягон чиз набуд, фақат хоҳиши падару модар буд. Ба хоҳиши падару модар ман рафтам як сол хизмат. баъдан ҳамин 3 моҳ мешавад омадан ман. Оно ки хизмат карданд, баъд мефаҳманд ки он қадар кори ҳам набудааст. Дуруст. Вале то он марҳила чанд пушт авлодҳоямон ҳатто барои нарафтан ба хизмат монеъ мешаванд. ин тарс аз куҷо аст, дар ҳоле ки падару бобоҳои мо дар кишварҳои дигар хизмат карда буданд? Амин Дилшод, вақте ман рафтам, баъд пурсидам ки амин куҷо хизмат кард? қисми ҳарбии 3501 милисейский полк, вазорати кори дохилӣ. Баъдан пурсидам ки амин мафҳуми дедафшина ҳамин аз куҷо пайдо шуд, чӣ хел пайдо шуд?
اونجا پرسیدی از بچه‌ها؟ бале аз бачаҳо пурсидам баъд аз ҳамон командиро ҳамин қадар фаҳмидам ки анамин дедафшина аз ҳамон даврае ки мисол падари мо бобои мо дигар давлатҳо мерафтанду хизмат мекарданд аллакай якчанд миллат мешавад якчанд одамои ҳар давлат ки мешавад ҳамунҷо байни ҳамдигар мақсад аллакай маҳалгароӣ миллатчигӣ мешавад маҳалгароӣ не миллатчигӣ мешавад ва ҳамин хел ҷангу якдигара азоб додану ҳамин хел дедафшина мегузондан аз ҳамон сабабе ки оно ҳамунҷа дидагиан ҳамин чиза ва ҳамин дедафшинаро ки медонанд аз ҳамон сабаб бисёриҳо монеагӣ чӣ мекунанд монеа мешаванд ки хубаш ба хизмат наравем гуфта не ки дар асл ҳозир як даврае шудааст ки як замоне шудааст ки гӯё ки нест ҳамон чиз умуман аз байн ҳамин чиза бурданд ва ман гӯё надидам не гӯё надидам ҳақиқати гап матни дар фейсбук гузоштагита мехонам бардошт аз давраи як соли сарбозӣ дунболи касе бош ки дунболи ту бошад возеҳтар мегӯӣ ки ин чӣ гуфтан мехостӣ хуб ана акнун ҷои ба гуфти хоҷандиҳо қизиқаш омад ман вақте хизмат рафтам росте ин тараф мерем майли ҳар тарафе хубтар бошад офтоб набошад вақте хизмат рафтам хайр дар уҷа мақсад баъзе ҳолатҳо мешавад ки маблағ лозимат ҳаст ё ки ягон кӯмак лозимат ҳаст ана ман бисёр дӯстое доштам ки пеш аз оне ки ба хизмат равам гуфтанд ки ту рав мо туро мерем хабар мегирем чӣ чизе лозим бошад мо дастгирӣ мекунем хеле ваъдаҳо дода буданд мо дили пури ҳамонҳо кардем ва рафтем хизмат аз бе ки падару модари ман дар Россия буданд 2 сол шуд надидам шуна хизмат рафтам омадам то ҳоло надидам модар надиде либоси сарбозиро дар тани ман гарчанде ба хоҳиши ӯ рафта будам хуб ман наметонистам бо онҳо суҳбат карда барои бо онҳо суҳбат кардан ватсап лозим буд интернет лозим буд ва дар дохили қисмои ҳарбии чиз манъ аст қатъиян манъ аст ва набуд ман маҷбур мешудам ки ягон чиз бароям лозим шавад кия занг занам ҳамон дӯстое занг занам ки рақамошона аз ёд карда буданд ки ман равам мақсад ягон хизмат шавад шумо занг мезанам ва ҳамин хел ҳолатое шуд ки ман занг мезадам мегуфтам ки ҳамин хел мушкилӣ аст барои ман кӯмак лозим майлаш 5 минут 5 дақиқа пас ҳал мешавад аз ман 2 рӯз мегзарад 3 рӯз мегзарад ягонташ ҳал намешавад баъд аз баромадан фаҳмидам ки кӣ канори ман буду кӣ набуд баъд ҳамон гуфтам ки дунболи касе бош ки дунболи ту бошад ҳар касе ҳамроҳи ман буд ман ҳамроҳаш мемонам ҳар нафаре ки то он вақт ҳамроҳам буду не ки дар ӯ ҷамъа ҳамроҳӣ накард ман дигар ӯро ҳамроҳӣ намекунам ман ина дар рӯшонам гуфта будам дар баробари ин боз чӣ мушкилиҳо доштӣ дар хизмат дар хизмат арзиши гуфтанша дорад аиҷа мушкилӣ надоштам ростӣ барое ки дар фақат телефони ки бояд падарка дигар мезиди ҳамин буд инам мушкилӣ набуд мо мураххасӣ мерафтем вақте ба мураххасӣ мерафтем бе мушкилӣ суҳбат мекардем ин чиз ягон мушкилӣ набуд мушкилӣ ҳамин аст ки фақат дурӣ аз падар модар дурӣ аз ҳамон ёру дӯстҳо ҳамин қадар мушкилӣ буд дигар ҳамаш осон ту ягона нафаре нести ки аз миёни ҳамкурсоят ки баъди хизмат самти таҳсил карданашон нарафтанд чӣ шуд дар ин як сол хуб ҳатто он бачаҳое ки мешавад мисол оварда дар самти худашона тарк карданд дар умум мо ҳамкурсонамон дар риштаи рӯзноманигори телевизион ва радио 53 нафар будем ва дар 4 соли таҳсил мутаассифона мо 17 нафар мондем 18 нафар мондем ҳар кас ба ҳар тараф рафт дар нисфи таҳсил парт ёфтанд донишгоҳро ё ки ба дигар донишгоҳ интиқол ёфтанд ҳамин гуна шуд ва аз миёни ҳамон қадар одам ман як худам будам ки ба хоҳиши худам хизмат рафтам ва айни замон дар ин ришта шаҳзод аз мо як сол калонтар аст шаҳзод хусрав онҳо аз мо як сол калонтаранд ман
Муҳаммадназар ҳам курси ман аст. Бисёриҳо мешиносанд. Ва ҳамун нафар ози дар ҳамин ришта фаъолият дорад. Тамом. Дигар ҳеҷ кас нестанд аз ҳамун 53 нафар. Яъне уно ҳатто хизмат сабаб нашудааст ки уно касбшона иваз кунанд. Бале. Хизмат барои ту чӣ доду чия гирифт дар ин як сол? Хизмат барои ман як одамшиносиро нишон дод, барои ман дод. Барои ман сабра дод. Барои ман дод қуввара. Боз барои ман дод шукр кардан, аз ҳама чизи муҳимаш шукр кардан ба ҳар як нозу неъмате ки дорем, ҳамура барои ман дод хизмат, ки ман тонистам як сол сабр кунам, як сол ҳар чизе додан ҳамура истифода кунам ва шукр кунам. Ин чизҳоро барои мара дод. Аз ман гирифт. Аз ман вақт. Яъне вақтата гирифт, аммо ин қадар тарбият кард. Ман метонистам ки дар як сол аз ин мақсад зиёдтарашро ба даст биёрам.